ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ана дӯстони азиз, чӣ хеле ки бисёре аз подписчикон хоҳиш карда буданд дар бораи анамин люстраҳо, дар бораи қандилҳо. ман шумода пешниҳод мекунам нархоша и дар бозори Султони Кабирай анамин чанд магазинай кам-кам ма нишон додагим. баъд шумо худтон метавонед омада интихоб кунед. ман фақат нархошона гап мезанам. дар ана ин магазине ки ман аввалин дромадам, инҷада бисёртар анамхе люстраҳои стили хай-тек. ин люстраҳоро бисёртар хонаҳое ки ремонтҳои евростил кардагиан ҳамо истифода мебаранд. ана бинед нархошон 360, 300, 450, 370. ана бинед ҳамашанамхе нархо дора. ина бинед, ина гирда-гирдакош 360 сомона бо 450 сомона дора. ана тамошо кунед. анамин намудо люстраҳо ҳастай. ана ин намудора бинед. ана ин намудош 600, 800, 1000 амхе нархош амхелай. ана ира бинед 460 сомон. ана ин намудастай 400 сомон. бовар кунед, ино ҳамаш дар нами ваяй паталок мондагия. вақти видео карданда камакак одамда номувофиқай чӣ хеле меган. ана марҳамат шумо дӯстони азиз назар андозед. ана ин 800,000 сумоша бинед чӣ хеле хушрӯай. як чизи дигар ки ино лампочка неу анам хеле чӣ доран. намин бинед светошай хитшонай. вақте ки ино сӯхтанд то 1 сола гарантия дора. миёред ами магазин хитшон бо соз карда метиян. ана ин намуд кухни барои ошхонаора бинед чӣ хеле хушрӯай. ино 400 сомонӣ бо арзон мешавад. дӯстони азиз, и мағозаи рақами 11 касоне ки хоҳишмандед омада харидорӣ карда метонед. анамин хелиёра анамин намуд люстраҳора. люстраҳо 1 сол гарантия доранд. ҳамин тӯли 1 сол агар вайрон шаванд шумо метавонед биёред бепул соз карда шумода пешниҳод мекунанд. ана назар андозед, тамошо кунед. 360 сум, 200 сумашам ҳаст, 380, 400. ана вай кухни ваёе ки ошхона дай ҳамаш 400 сомонӣ бо арзон мешавад. дӯстони азиз, ба касое ки ҳамхели фасоно маъқулай, ҳамин намудо писандай, марҳамат метонед омада аз анамин намудо интихоб карда харидорӣ кунед. озир бо ма дигар намудошам нишон метиҳам. ана вай болора бинед 460 сомон. анам чоркунҷаи боло беҳад хушрӯй бо арзон мешавад. ана кулулош 320 сомонӣ. сета кулулайко бинед. ями як лампочкае, як люстраяй. на марҳамат шахсоне ки люстра харед, анамин намуд фасоно ба шумо писанд боша, метавонед омада харидорӣ кунед аз мағозаи рақами 11. дар инҷа бинед чанд намудош ҳастай. ана вая бинед. ин 360 сомон. ана касоеда писандай барои ҷои хоб ам ҳастай, барои мисол меҳмонхона, барои ошхона, ҳамаи ино ҳастанд. нархошон кати шумо фақат метавонед интихоб кунед. ана тамошо кунед. 1000 сомонай чӣ хеле хушрӯ бинед. ҳамин аз ин тараф ана ино ба ман бисёр писанд омад. ана яке барои ошхонаяй чӣ хеле хушрӯ бинед.
шахсан мадан ами барои ошхона будагӣ ва ёш люстрош беҳад писанд омад. Ана вай 350 сомон. Ана бине чӣ хеле хушрӯан ино. Ами якташ сеттаи ами кулуло сеттаи айда дар як люстра сетта чортая янам хеле. На назар андозед, баъд интихоб кунед. Иҷа да дига чизоям ҳаст. Вақте ами мағоза меоед дига чизошам интихоб карда метунед. ҳар намуд вешулкаву дигар чизо барои ванна, барои кухни. Мана марҳамат. тамошобинони азиз, ҳар каси шумо метонед ба хусти дилтон, мисол ба хусти ба ҳамон намуди хонатон ҳамира интихоб карда мечаспонед. набинед чанд намудош ҳастай. интихобш васеяй. ана дӯстони азиз, бо ана ин намудора ма шумода пешниҳод кардестам. Иноям ҳар размер ҳастай, ҳар нарх ҳастай. Мана марҳамат ана ин 8 тагаш 1500 бо арзон мешава. Бо 6 тагаш 1200 сомон. Ана ин 4000 сомон ё 3000 сомон анамин. Калонай беҳад. Ана 6 тагаш 1200 сомон бо арзон мешава. Ялакай дигар мағозаяй. мутаассифона рақамша аниқ накардам. Баъд ана вай сафедай бари розвида бинед болода. Ана вай 360 сомон. касое ки мехоҳед мана марҳамат омада интихоб кунед. 360 сомон. ана ино 600 сомон бар будагиёш розвию дигари 600 сомонӣ. ана вай савзаш 1200 ба фикрам. марҳамат. шахсони люстрахар бинед айн тараф аллакай дигар мағозае. иҷа аз 350 сомон боло люстра ҳаста. ина бинед поён 350 сомон наян. анаву зард сери ино 500 сомон 600 сомон бо арзон мешаванд. марҳамат назар андозед дӯстони азиз. шахсоне ки ҳамин чизора илтимос карда будед мана бинед бо интихоб кунед хитон чанд намудош аст. ана барои кухняҳо ҳастай 250 сомона 300 сомона 400 сомона. ана бинед чанд намуд ино амхеваё ҳастай люстраҳо ки бевосита. бо як бор дига такрор кунам, шумо метонед хитон бо ба ҳамин вай хитон хости хитон интихоб карда метавонед. ана ин зин тараф ҳам тамошо кунед. ана иноям ҳамин нархҳо 300 400. баъд аз ин тараф ҳастай. рости нархҳои ин тарафа напурсидам. касоеда ки баъд писандай омада хитон бо метонед аниқ карда гиред. ана ин аллакай дигар мағоза ҳастай. бинед дар инҷа ҳам амино 400 500 350 люстро бо 600 сомон. ана ваё инаи кулула ҳастанд ку ваё 40 сомон 50 60 сомон. анам хел нархҳо доранд. ана ира бинед 400 сомон 500 сомон. марҳамат. шахсои люстрахар тамошо кунед чанд намудош аст. 600 сомон ана ин наша бинед. интихоб хеле васеъ. вақте ки шумо бо меоед дар инҷа мағозода бисёр ҳам хеле хушрӯ ҳар намуд фасонои аҷоиб хеле зиёдай. ана ин 1000 сомонора бинед чӣ хеле калонай. ана ин дутта сета 1000 сомонаяй. ино ҳам калонанд ҳам бисёр хушрӯанд. ана бинед зеби хона бо икати дигар мешава.
набинед ино 1000 сомонӣ. дар ин ҷа ҳар намудааст ана вай чоркунҷое ки дар барои мисол ошхона ё дигар ҷоя ва ё 35-40 сомонианд. кулулаву чоркунҷо ана инора бинед дӯстони азиз. ёям ҳамин нархҳо 500 400 600 800 люстраҳо анами хел нарх доранд. ман нархи умумиша гап занам шумода. на марҳамат назар андозеду баъд омада харидорӣ намоед дӯстони азиз. ана бо такрор мекунам ки интихоб бисёрай. шумо ҳар яктатон боварӣ дорам ки метавонед гиред интихобтона ёбед. дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба поён мерасад. рӯз рӯзи боронияй аллакай мо бояд хона равем. рости гап ана назар кардед тамошо кардед ӯ чизое ки ман ба шумо ба навор гирифтам ва чизое ки бо шумо мехоҳед ҳамаи анамун дархостҳои шуморо ман қабул кардагӣ ҳастам ва дар оянда кӯшиш мекунам ки ба шумо ҳамун чизои хостагитона ба навор гирифта бо нархҳошон пешниҳод намоям. хайр дар паноҳи аллоҳ бошед дӯстони меҳрубон. хайр.